федератсияи Россия бо диаспора ташкилотҳои ҷамъии намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия рӯзи 18 январ бо нашри як баёнияи матбуотӣ вазъи корпартоии коргарони тоҷикро дар корхонаи Химпек, ки дар вилояти Ростов Лабидон ҷойгир аст, шарҳ дод. дар миёнаҳои моҳи январ беш аз 50 муҳоҷири тоҷику ӯзбек ба доми ҷавоне ки қаблан дар Британияи Кабир кор кардааст, фирифта шуданд. гуфта шудааст дар баёния. масъулони тоҷик корпартоии коргаронро ғайриқонунӣ хонданд, зеро соли гузашта гӯё музди коргарон ба 80-85 ҳазор рубл баланд бардошта шудааст. ёдрас мекунем ки рӯзи 15 январ 55 муҳоҷири меҳнатӣ аз Тоҷикистону Ӯзбекистон дар корхонаи Химпек бо талаби афзоиши музди меҳнат ва пардохти пули таътил барои соли 2023 корпартоӣ карданд. дар навбати худ маъмурияти корхона ба корпартофтагон музди меҳнати моҳи январро пардохт намуда аз кор пеш кардааст. муҳоҷирони меҳнатӣ ки аз чунин тасмими ноодилонаи маъмурияти корхона бархӯрдор шуданд, ба ҳукумати Тоҷикистон як паёми видеоӣ ирсол карданд, то ниҳодҳои дахлдор аз ҳуқуқи онҳо ҳимоят кунанд. ман ҳамаи қадар одам барои документгирӣ ҷамъ шудем. дар он ҷо документи моро дода истоданд. худо хоҳад меравем. мегӯянд маҷбурӣ биромада равед аз ин ҷо. намояндагии вазорати меҳнат ба ҷои дастгирии мо аз корфармои Русия пуштибонӣ кард. коргарон ҳеҷ кори нодуруст накарданд. ин на иғво асту на қонуншиканӣ. корфармои Русия медонад ки мақомоти Тоҷикистон муҳоҷиронро дастгирӣ намекунад ва аз ин лиҳоз онҳоро аз кор озод мекунанду ба онҳо маоши муносиб намедиҳанд, гуфт муҳоҷири меҳнатӣ аз Тоҷикистон. Россияне, преступники, уходят от ответственности. инчунин муҳоҷирон дар суҳбат бо Радиои Озодӣ изҳор доштанд ки маълумот дар сомонаи вазорати меҳнати Тоҷикистон ба воқеият мувофиқ нест. онҳо ҳеҷ гоҳ 80-85 ҳазор рубл музд нагирифтанд ва роҳбарияти Химпек ваъдаҳое ки дода буд ҳеҷ якеашро иҷро накардааст. бояд ваъдаи додаи инҳо 15% ойлик мехест, бояд ойлиги мо 80 та бояд дар картамо пул мегузашт. 80 та камаш 75 та бояд ойлик мегирифтем. озир ман мисол овардам 64 ҳазор ойлиги ман аст, не бачаҳое ки ҳастанд 45 ҳазор гирифтагиан. қобили зикр аст ки дар охири моҳи гузашта раис ҷумҳур Раҳмон дар паёми худ ба парлумон ғайри чашмдошт мавзӯи муҳоҷирони меҳнатиро матраҳ карда ваъда дода буд ки ҳуқуқи онҳоро ҳимоя хоҳад кард. чӣ тавре ки интизор меравд, ваъдаҳои ӯ танҳо як гапи хушки холӣ буданд ки вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар амал онро исбот кард. ман шароити шахсан шароиту зиндагии муҳоҷирои меҳнатии тоҷикро дар хориҷи кишвар нағз медонам. барои мои шумо айб нест. не ин ки мардҳо, занҳои тоҷик، бонувони тоҷик дар муҳоҷират ҳастанд ҳазорон.